ва имрӯз дар як замони мо ҳастем ки аксарият фарзандҳои мо аз телевизион ав шабакаҳои интернет тарбия мегиранд ва мо бояд донем ки барое ки фарзандҳои мо бо имон бошанд ва як намуна барои онҳо бошад, мо бояд таълим диҳем ва фаҳмонем ки ҳабиби худо пайғамбари мо Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом намунаи беҳтарин аст. Валекин ин як калима кофӣ нест. мо бояд зиндагии пайғамбармон алайҳиссалоту вассалом барои фарзандҳомон нақл кунем. аввалан бояд худамон таълим гирем, донем ва фарзандҳои худамонро таълим диҳем. имрӯз мо аз шумораи 9 як дарсе ҳаст дар инҷо, дарс дар бораи имон аст. имон ба худо, имон ба Аллоҳ. вақте ки фарзанд ё падар, модар, инсон вақте ки комилан ба худо боварӣ мекунад, ҳама корҳояшро вай тоқа аст, вай байни одамода ҳаст, вай медонад ки худо вайро назорат дорад, вайро мебинад, фариштаҳои вайро мебинад. барои ин дараҷада омадан мо бояд дар бораи худо, сифатҳои худо бояд донем ва кӯшиш кунем ки худоро аз ёд набарорем. ва барои таълими худамон ва фарзандомон мо имрӯз дар бораи имон ба Аллоҳ аз моҳномаи асон мехонем ки таълим гирем ва фарзандҳои худамонро ёд диҳем. иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ки ин дарсҳоро мо такроран барорем, дар навошмо гӯш кунем ва фарзандҳоятонро метавонед ҷамъ кунед ки онҳо ҳам гӯш кунанд ва дар бораи худо, дар бораи парвардиgoramon мо илм дошта бошем, дар бораи пайғамбарамон ҳабиби худо ки илм дошта бошем. ин хушбахтии мо аст дар ҳамин дунё ва дар охират. аз 6 аркони имон аввалин имон ба Аллоҳ аст, имон ба худо. 6 аркони имон аст. аз аввалаш ин имон ба худо. якум ин имон овардан ба худо, ба фариштаҳо, ба китобҳои худо, ба пайғамбарҳои худо, ба рӯзи қиёмат, ба тақдир. шашум ба тақдир. ҳама бадию нағзи ҳамаш аз тарафи худост. имрӯз мо дар бораи имон ба худоро мехонем. барои ҳар инсони соҳибақл болиғ аз ҳама вазифаи муҳимтарин бовар намудан ба мавҷудияти худои таоло. худо мавҷуд аст. аниқ донистан, яқин кардан ки худо мавҷуд аст, ҳай аст, зинда аст, мебинад, мешунавад. агар мо ба олами атрофи худ назар афканем, ба зудӣ мебинем ки ҳеҷ чизе худ ба худ пайдо нагашта худ ба худ ҳеҷ чиз пайдо намешавад. агар соат аст, пас устое низ ҳаст ки онро сохтааст. агар расме ҳаст ки ҳуҷраи моро зебо медиҳад, пас рассоми низ ҳаст ки онро кашидааст. агар биное мавҷуд бошад, касе низ ҳаст ки онро сохтааст. мавҷудияти коинот, ҳама чизе ки дар ҳамин дунё ҳаст, баҳру кӯҳҳо, ситораҳо, моҳҳо, ҳамаи мавҷудият нишонаи он аст ки худои таоло инро ҳамашро офаридааст. ҳамоҳангӣ ва тартибу низоми ҳайратангез дар коинот ягонагии Аллоҳ ки моро халқ кардааст. ҳамаи мавҷудот ба ӯ ва ба меҳрубонии ӯ эҳтиёҷ доранд, ба раҳмати ӯ эҳтиёҷ доранд. онҳо наметавонанд бидуни эҷодкор лаҳзаи арзи ҳастӣ намоянд. парвардигори мо сифатҳои хоси бо азамат дорад ки танҳо худи ӯ ба онҳо сазовор аст. сифатҳое ки танҳо худо сазовор аст. сифатҳои Аллоҳ абадӣ буда, онҳо ба чизе монанд нестанд. худоро ба касе монанд кардан мумкин нест ва сифатҳои худоро ба сифатҳои дигар махлуқот монанд кардан мумкин нест. барои он ки мо соҳиби имони ҳақиқӣ шавем, ин хушбахтии инсон аст вақте дар ӯ имони ҳақиқӣ сар мезанад. воҷиб ва зарур аст ки сифатҳои ӯро саҳеҳ биомӯзем ва ба онҳо бовар намоем. сифатҳои Аллоҳ, сифатҳои худо
ҳар мусалмон бояд 14 сифати Аллоҳро донад, зеро ки муътақид будан ба онҳо аз бисёр ҷиҳат имони инсонро муайян мекунад. ин сифатҳои Худо дар Қуръони Карим айнан ё аз рӯи маъно ёдрас карда мешавад. ба ин 14 сифат 6 сифати зотӣ ва 8 сифати субутӣ мансубанд. 6 сифати зотӣ ва 8 сифати субутӣ. сифатҳои зотӣ: якум алвуҷуд, маънои мавҷуд будани Аллоҳ дорад. алвуҷуд ин сифати Худост, сифати зотӣ аст, маънои мавҷуд будани Аллоҳро дорад. набудани ӯ ба ҳеҷ ваҷҳ мумкин нест. мисли он ки мактуб бемактуб навис будан наметавонад ва манзил бидуни манзилсоз сохта намешавад. ҳамин тавр мавҷудияти ин оламро метавон бидуни он ки онро ки сохт тасаввур намуд. мо наметавонем ҳама ин оламро тасаввур кунем ки бе Худо, бе Парвардигор пайдо шудааст. номи ӯ Аллоҳ аст, офаридгор, холиқ. ҳар касе ки мавҷудияти офаридгор эътироф намекунад мушрик аст. ҳар касе ки мегӯяд ки Худо нест, ҳар касе ки мегӯяд ки Қуръон, ҳадиси ҳабиби Худо алайҳиссалому вассалам ин афсона аст, вай кофир мешавад. кофир будан ин маънои онро дорад ки ӯ дар ҳамин дунё ба Худо бовар намекунад, ҳам ин дунё ҳам он дунёи ин одам нобуд мекардад. нобуд гаштани ин дунёш зиндагииш вазбин мешавад. зиндагӣ як хел мардуме ҳаст ки мисол мегӯянд ки мо ба Худо бовар намекунем, валки айшу маишатшон беҳтарин аст, аз як хел мусулмонҳодам бисёр аст. бисёриҳо савол медиҳанд. мо бояд донем ки ин дунё дунёи имтиҳон аст. яке аз қиссаҳое ҳаст ки масалан ду фаришта дар осмон во мехӯранд. ин қисса барои мо ибрат аст. ва вақте ки як фаришта ба дигараш мегӯяд ки ман амри Худо дорам, не ки амри ман аҷиб аст. фариштаи дигарам мегӯяд амри ман аҷиб аст. ва яке фаришта нақл мекунад, Парвардигор моро амр кардааст ки як мусулмоне охир лаҳзаи умраш омадааст ва мехоҳад шир нӯшад. ман мераваму ҳамон пиёлаи шире ки дар дасташ ҳаст сабаб мешавам ки шиканад, афтад, резад, ҳамон шира нахӯрад, андӯҳгин шавад, ғамгин шавад ва гуноҳҳояш тоза шавад. ба ҳамин ғами хӯрдагиш гуноҳош тоза мешавад. Парвардигор ин мусулмонро рост ба биҳишт дохил мекунад. малоикаи дигар, фариштаи дигар нақл мекунад, амри ман аҷиб аст. Худо амр кардааст ки як кофири мушрике як моҳии сурхе мехоҳад танаввул кунад, вале ки ин моҳӣ дар ҳамон ҷое ки ин зиндагӣ мекунад истиқомат дар ҳамон тарафҳо нест. ман бояд аз як уқёнус ба ҷои дигар ҳамон моҳиро оварда, як моҳи қабл онро гирифта сабаб шавам ки ҳамин моҳӣ дар назди ҳамин одам шавад, ҳаминро танаввул кунаду дар охират ҳеҷ чӣ нагирад. ҳамаи амалҳои солиҳе ки мекунанд кофиру мушрику дар ин дунё мегиранд подош онро ва дар он дунё дар ҷазои сахт гирифтор мешаванд. Худо ҳамаи моро нигаҳ дорад. сифати зоти якум алвуҷуд, дуюм алқидам, маънои беибтидо вуҷуд доштанро дорад. беибтидо, Худои таоло ибтидо надорад. мо ибтидо дорем, мо таваллуд шудагем, хона ибтидо дорад, соат ибтидо дорад, вақту соати сохтанаш ҳаст, ки Худои таоло ибтидо надорад. беибтидо аст, беаввал аст. Аллоҳ мавҷуд буд ва ҳеҷ набуд ғайри ӯ. ҳамаи чизе ки мавҷуд буд ғайри Аллоҳ вақт ҷои зуҳурот ибтидо дорад. аз ин далел офаридан ҳисобида мешавад. ҳар чизе ки ибтидо дорад офарида ҳисоб мешавад. ҳар чизе ки ибтидо надорад офарида ҳисоб намешавад. ин буд дуюм сифати зоти. қидам сеюм албақо. бақо маънои беинтиҳо мавҷуд буданро дорад. беинтиҳо, охир надорад. дар вуҷуд доштани Аллоҳ интиҳо нест.
ҳамаи офариниш интиҳо доранд. мавҷудияти Аллоҳ абадӣ мебошад, охир надорад. ва баъзе офаридҳои Худо ҳам ҳаст ки интиҳо надорад. Худо халқшон кардааст, биҳишт, дузах, қалам ва дигар махлуқоте ҳаст ки онҳо охир надоранд, не ки аввал доранд. чорум алваҳдания, ягонагиро ифода мекунад. ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз ин сифатҳоро ки мансуби Аллоҳ аст доро нест. чизи Худоро баробару монанд намебошад. ӯ фақат якто аст. панҷум алмухалифату лилҳавадиф, маънои аз халқ шудагон фарқ карданро дорад. Худои таоло аз халқ кардаи худ фарқ мекунад. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола ба ҳеҷ чиз офаридаи худ монанд нест. тасаввур кардан мумкин нест. ӯро дар ҳама гуна нақш тасаввур намудан номумкин аст. нашояд гуфт ки Аллоҳ рӯшноист, хиради олист, рӯҳи муқаддас, қуввати фавқулода аст, мутлақ ва ғайр аст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола офарандаи рӯшноӣ, хират, рӯҳ ва қувва буд. ӯ яке аз инҳо нест. Худои таоло ҳама чиро офарид. ва гуфтам мисол калимае ки мегӯянд, масалан Худо дар ҳама ҷо ҳаст, ин калимаро гуфтан дар кор нест. Худо пеш аз макон буд ва ҳаст ва мемонад. шашум сифати зотӣ алқияму бинафсиҳи. алқиям бинафсиҳи маънои худ ба худ вуҷуд доштанро дорад. ба ҳеҷ кас эҳтиёҷ надорад. Худо Аллоҳ худ мавҷуд аст ва ӯ ба ҳеҷ кас ва ҳеҷ чизе эҳтиёҷ надорад. ҳамаи чизҳо халқшуда баръакс ба ӯ эҳтиёҷ доранд. ҳамаи халқшуда эҳтиёҷ доранд ба Парвардигор. вақт ва фазо ҳамчунин офаридаҳои Аллоҳ аст. макон, вақт, фазо ба ҳисоб мераванд. мисли он ки офаридгор ба офариниши худ эҳтиёҷ надорад. ӯ на ба вақт ва на ба фазо зарурият надорад. вақт моро дигаргун мекунад, не ки Худоро дигаргун намекунад. вақт барои мо тағйир меёбад, не ки барои Худо тағйир намеёбад. ин буд сифатҳои зотӣ. ҳозир мо мегузорем ба сифатҳои субутӣ. субутӣ якум сифати субутӣ алҳаёт. Аллоҳ абадан зинда аст. ин сифати хеле муҳим аст. бисёриҳо бо тасбиҳҳошон зикр мекунанд ҳайю ҳай ҳай. зинда аст. ҳаёти вай ба ҳаёти мо монанд нест. мо бо тан ва рӯҳ ҳаёт ба сар мебарем. тан дорем, рӯҳ дорем. Аллоҳ бошад ба ҳеҷ чӣ ва ба ҳеҷ касе эҳтиёҷ надорад. не ба рӯҳ, не ба тан. ҳаёти Аллоҳ абадист. далели қотиаи ба Аллоҳ хос будани ҳаёт мавҷудияти олам мебошад. далеле ки Худо вуҷуд дорад, зинда аст, ҳамаи оламе ки моро иҳота кардааст, ин далолат мекунад. дуюм сифат ал-илм. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола донандаи ҳамаи чиз аст. ӯ ҳамаро медонад, чӣ буд, чӣ ҳаст, чӣ мешавад. ӯ ҳамаро медонад, чӣ махфӣ, чӣ ошкор ва он чӣ дар дил паноҳ карда шудааст. ва он чизе ки мо фикраш накардем, баъд фикраш мекунем, Худои таоло ҳамашро медонад. илми абадист ва тағйир намеёбад, каму зиёд намегардад. мисли илми мо боред, кам мешавад, зиёд мешавад. сеюм сифати субутӣ ас-самиъ. Аллоҳ ҳамаро мешунавад. Аллоҳ мутлақо ҳама чизро мешунавад. шунавои Аллоҳ аз шунавои мо аълотар аст. мисли мо нест. ҳамаро Худои таоло мешунавад. ӯ ба узвҳои шунавоӣ эҳтиёҷ надорад, мисли мо. шунавои Аллоҳ абадист. албасир. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола ҳамаро мебинад. басир гуфта дидан. бинанда аст, вале на чун мо. барои дидани Аллоҳ ба узви биноӣ эҳтиёҷ надорад. бинои Аллоҳ абадист. панҷум ал-ирода. ал-ирода иродаи Аллоҳ.
ҳар кореро ки хоҳад мекунад, ҳар кореро ки хоҳад мекунад. ҳама ба иродаи вай мансуб мебошанд. ҳеҷ чиз бе иродаи вай рӯй намедиҳад. тасодуфан ё ки зидди иродаи вай рӯй намедиҳад. чизе ки Аллоҳ хоҳад ҳамон мешавад. Аллоҳ некӣ офарид ки онро меписандад ва инчунин бадӣ офарид ки онро худ намеписандад. он касе ки некиро аз Аллоҳ медонаду бадиро аз шайтон хато мекунад. зеро ин ки ду офаридгор вуҷуд дошта наметавонад, офаридгор якто аст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба инсон хират ато намуда, ақл додагӣ ва ба вай ҳуқуқи интихобро миёни некӣ ва бадӣ дод, ки интихоб кунад. аз рӯи ақл, аз рӯи ихтиёре ки Парвардигор ба мо дод, мо ҷавоб мегӯем дар амалҳои кардагӣ. барои таълими одамон дар роҳи ҳақиқат Аллоҳ ба сӯи онҳо пайғамбаронро фиристод алайҳимуссалату вассалам. онҳоро муаллим барои таълим ва намуна барои талқин қарор дод. барои мо намуна пайғамбарон, пайғамбари мо Муҳаммад алайҳиссалату вассалам. намунаи мо ва намунаи фарзандҳои мо агар пайғамбармон бошад алайҳиссалату вассалам, мо бояд хушбахт бошем. ин раҳмати худо аст. ва агар намунаашон ягон одами бад бошад, ягон одами гунаҳкор, фосиқ, золим, мо бояд дуо кунем ки Парвардигор фарзандҳои моро дилҳошон тағйир диҳад. шашум сифати субутӣ ин алқудрат маънои тавоно буданро дорад. тавонои ӯ ба абадист. Аллоҳ ба ҳама кору амал қодир аст. нест чизе ки он карда натавонад. бе ин ё он уз ва олоти меҳнати ӯ ҳамаро халқ кардааст. барои халқ кардан ба уз ё барои он олот эҳтиёҷ надорад. барои Аллоҳ афаридани хаст ва коинот сабукию заҳматӣ баробар дорад, баробаранд. ҳар чӣ ки вай хоҳад ҳамон мешавад ва ин амал якбора анҷом меёбад. худои таъоло қодир аст. ҳафтум сифати субути ал-калом, нутқи Аллоҳ. нутқи ӯ ба ҳарф, на ба овоз, на ба калима, на ба исти байни калимаҳо эҳтиёҷ надорад. нутқи Аллоҳ абадист ва эҷод ё халқшуда нест. овоз надорад. нутқи худо бе ягон узв аст. ат-таквин, ҳаштум сифати субути ат-таквин, маънои офаринишро дорад. офариниш. ҳар чизе ки дар коинот мавҷуд аст, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала офаридаи он аст. агар ӯ мавҷудияти ин ё он чизро хоҳад, албатта ҳамоно мешавад. агар ӯ хоҳад ки ҳар чизи мавҷуд буда нобуд шавад, бечуну чаро нобуд мешавад. мо иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ки ин дарсҳои моро давом диҳем. мо бояд кӯшиш кунем ки мо ва фарзандҳои мо ҳамин сифатҳое ки мо номбар кардагем, 14 сифати худо аст, кӯшиш кунем ки нависта аз зиёд кунем. фарзандҳои худро мо таълим диҳем. аз фарзандое ки мисол падарои нақл мекунанд, вақте ки фарзандам худоро шинохт, ба имон шуд, вақте ки ман санҷиш фарзандамро санҷидам, ба ӯ лазизаҳои ҳар хела додам, ки дар ҷое ки ҳеҷ кас набинад, дар он ҷо бихӯрад. гашт ягон ҷоноя сараш хам омад. ин фарзанд вақте ки падару модараш дар хона набошад, кори зишт, кори бад намекунад. ин амин маъно дар қалби фарзандҳои мо бояд бошад. барои чӣ? барои хушбахтии онҳо. бисёре нақлҳо аз бисёре қиссаҳои одамҳои бузурги ай дунё гузаштааст, ки вақте ки падару модар тарбияи имонӣ, тарбияи ахлоқӣ, рафторӣ ба фарзандошон медиҳанд ва пулу молу сарватам надиҳанд, ин фарзандҳо чӣ мешаванд? хушбахт мешаванд, сарвардор мешаванд. не ки вақти падару модар якум ҳақ ҳисоб мекунад дар сарвату пулу мол ва тарбияро тарк мекунад ва баъди гузаштан ба фарзандаш пул медиҳад, ин фарзандҳо гумроҳ мешаванд.
این فرزندها فقیر میشن. خدا فرزندهای ما را نگه دارد. امروز روز جمعه است، روز دعا است. دعا میکنیم که پروردگار را گذشتگی‌های ما را طریق جنت بگرداند. زندگی ها را همه ما را، همه مسلمان ها را از کسلی و با ایمین دارد. خدایا ما را از رحمتت محروم نگردان و علمی که ما میخوانیم، علمی که ما میآموزیم بر ما و بر مسلمان فایده بخش کن. والحمد لله رب العالمین. آمین.